салом додаракон ва хоҳаракони азиз. барномаи навбатии Доно 1 аз телевизиони Баҳористон манзури шумост. мақсади барномаи мо дар кӯдакон инкишоф додани тафаккур ва тарбия намудани ташаббускориву ҳозирҷавобист. агар шумо низ мехоҳед ин хислатҳоро доро бошед, пас бо барномаи мо бимонед, ҳамроҳ бо ин дустуракон ба саволҳо ҷавоб гардонед ва савияи донишатонро васеъ гардонед. иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 12-уми ноҳияи Исмоили Сомонӣ мебошанд. биёед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. Фагилия 6 сола, духтараки зираку ҳушёр аст. дар машғулиятҳо фаъол буда мехоҳад дар оянда мураббия шавад. абу муслим, ӯ низ 6 сол дорад. писараки камгап вале хеле зирак аст. орзу дорад ки дар оянда корманди ҳарбӣ шавад. ясмина 6 сола, духтараки ширинсухану оромтабиат аст. мехоҳад дар оянда муаллима шавад. умар, вай ҳам 6 сол дорад. умар зеҳни тез ва нутқи буро дошта варзишро дӯст медорад. дар оянда бошад мехоҳад духтур шавад. салом бачаҳо. Салом. ба барномаи мо хуш омадед. бачаҳо, чӣ тавре ки ба шумо маълум аст, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст. дар ҳар шарт мо ба шумо 4 саволе пешниҳод мекунем. саволҳо аз математика, филмҳои тасвирӣ, афсонаву шеърҳо ва олами ҳайвоноту наботот тартиб дода шудаанд. агар шумо омода бошед, саволи аввали шарти якуми барномаро мехонам. омода ҳастед? пас бо диққат бошед, саволи аввали шарти якуми барномаро мехонам. омода ҳастед? дар болои бом 3 дона гурба буд. 2 тои дигар ҳамроҳ шуд. баъд аз чанде як гурба аз он ҷо рафт. дар болои бом чанд гурба боқӣ монд? кане ки ҷавоб медиҳад? ясмина аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. Дар болои бом 4 дона гурба буд. дар болои бом 4 дона гурба буд. 5 то не? Не. 3 то буд, боз 2 тои дигар ҳамроҳ шуд. 4 то мешавад. 5 то. пас чӣ хел шумо гуфта метавонед ки дар болои бом 4 то гурба буд? Як тоаш рафт 4 то мемонад. ҷавоби шумо дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи дуюми шарти аввали барномаро мехонам. бинандагони азиз, шумо низ бетараф набошед, чунки бо ҷавоб додани ҳар як савол савияи донишатонро васеъ мегардонед. саволи дуюм чунин аст. миз чанд то пой дорад? кане ки ҷавоб медиҳад? умар аввалин шуда даст бардоштад. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. Як миз 4 то по дорад. як миз 6 то по надорад? Не. агар ки 2 миз бошад, чанд то мешавад? Як миз 4 то по дорад. Агар 2 миз боша 8 то мешавад. 4 ҷамъи 4 8 мешавад. бале, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи сеюми шарти аввали барномаро мехонам. вақтро бо кадом асбоб чен мекунанд? кане ки ҷавоб медиҳад? фагилия аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. мо вақтро бо соат чен мекунем. вақтро бо тарозу чен намекунанд? Не. Бо тарозу вазнро чен мекунанд. бо ҳароратсанҷ чӣ? ҳарорати баданро мекунанд. фагилия, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. бачаҳо, бо диққат бошед. ба саволҳо ҷавоб гардонед. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки айни замон шумо аз тариқи телевизиони Баҳористон барномаи Доно 1-ро тамошо карда истодаед ва мо дар шарти аввали барнома қарор дорем. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи 4-уми шарти аввали барномаро мехонам. кадом шакли геометрӣ на аввал дораду на охир? кане ки ҷавоб медиҳад? фагилия аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. ин шакли геометрӣ давра мебошад.
ин шакли геометрӣ магар чоркунҷа нест? Не. шумо аз куҷо фаҳмидед ки маст дар байни ҳамин қадар шаклҳои геометрӣ ин давра мебошад? با ما مربی اما گفتم دوره گیرد آن اول آخر ندارد. фагилия шумо гуфта метавонед ки кадом ашёҳо шакли давраро доранд? کلچه، آفتاب، دایره، اینها همه دوره شکلند. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, фагилия ба ҷавоби худ боварии комил дорад. Пас мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. Ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, саволҳои шарти аввали барнома ба охир расиданд. биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома. ёдовар мешавем ки саволҳои шарти аввал доир ба математика буданд ва дар ин шарт фагилия 2 хол, ясмина ва умар бошанд 1 холиро соҳиб шуданд. бо барномаи мо бимонед ва аз натиҷаҳои шартҳои минбаъда огоҳ шавед. саволҳои шарти дуюми барнома аз филмҳои тасвирӣ тартиб дода шудаанд. бо диққат бошед бачаҳо, саволи аввали шарти дуюми барномаро мехонам. бачаҳо, шумо филми тасвириро дӯст медоред? бисёр тамошо мекунед? шумо филми тасвирии фиксикҳоро тамошо кардаед? بله. он ба шумо писанд аст? بله. пас савол чунин аст, бо диққат бошед. дар филми тасвирии фиксикҳо як тортанак аст. номи он тортанак чист? кане ки ҷавоб медиҳад? абу муслим аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз шумо мепурсам. марҳамат. نام آن تورتنک روچکا می باشد. шумо қаҳрамонҳои дигари ин филми тасвириро нобар карда метавонед? بله. фиксикҳо чӣ ном доранд? نام فیکسیک ها سینکا و نولیک است. номи он писарбачае ки қаҳрамони асосӣ ба ҳисоб меравад пас чист? نام آن پسرک دیم دیمیچ است. абу муслим, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 12-уми ноҳияи Исмоили Сомонӣ мебошанд. бачаҳо, бо диққат бошед, саволи дигари шарти дуюми барномаро мехонам. қаҳрамони асосии ин филми тасвирӣ гурба ва мушак мебошанд. гурба ҳамеша дар орзуи доштани мушак аст, аммо ҳеҷ вақт ба мақсадаш намерасад. номи ин филми тасвирӣ чист? кане ки ҷавоб медиҳад? абу муслим аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз шумо мепурсам. марҳамат. این فیلم تصویری توم جری است. шумо ин филми тасвириро тамошо мекунед? بله. том номи гурба аст ё номи мушак? نامی گربه. ҷери чӣ? جری نامی موش. дар ҳамин филми тасвирӣ танҳо 2 қаҳрамон аст. باز یک سگی کلان هم هست. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. мегузарем ба саволи сеюм. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи сеюми шарти дуюми барномаро мехонам. дар филми тасвирӣ як духтаре аст ки ӯ мӯйҳои дарози тилоранг дорад. номи он духтар чист? умар аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. نامی آن دخترک بربی می باشد. бале, барби ҳам мӯйҳои тилоранг дорад. вале ин ҷавоби дуруст нест. кани боз ки ҷавоб медиҳад? ясмина аввалин шуда даст бардоштанд. ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат. نامی آن دخترک رپونزل می باشد. шумо ин филми тасвириро тамошо кардаед? بله. қаҳрамонҳои асосии ин филми тасвирӣ киҳо мебошанд? رپونزل قهرمان اساسی است. дар филми тасвирӣ рапунселро кӣ медуздад? یک جادوگر. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст мебошад. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. мегузарем ба саволи чорум. бо диққат бошед. бинандагони азиз, шумо низ бетараф набошед, чунки бо ҷавоб додани ҳар як савол савияи донишатонро васеъ мегардонед. бачаҳо, дар васфи ватан ё тоҷикистон шеър медонед? кане ки аввал шуда мехонад?
ای وطن ای قدر ناز و جان پروری من کلام شوم میروم عسکری بر سرت آفتاب در برت جان شوم بر سری دشمنان تیر باران شوم نامی من قهرمان رستمش بادی من در جهان جاویدان ملک آزادی من. шумо вақте калон мешавед ба аскарӣ меравед? بله ватани худро дӯст медоред? بله офарин, марҳамат шуд. ایمانی من امکانی من احسانی من توی وطن تو اخترم تو گوهرم چون مادرم توی وطن ایا تاجیکستان آزادی من امیدی دل و خاطری شادی من چو فرزندی تو حاضرم بر دفاع به حفظ تو جان را نمایم ادا به حفظ تو جان را نمایم ادا وطن وایسی رستمی داستان چو فاسر است ناولی پروان چو سرباز تم نورمالیکی زمان نیابد من دشمنی تو امان نیابد من دشمنی تو امان. ба ин савол 3 нафар ҷавоби дуруст гардонданд. пас мо ба ҳар сеи онҳо як холӣ медиҳем. офарин бачаҳо. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо бачаҳои хеле зираку кунҷкоб ҳастанд ва ҳар яке мехоҳад аввалин шуда даст бардошта ба саволҳо ҷавоб гардонад. биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро дар шарти дуюми барнома ҳисоб карда мегузарем ба шарти сеюми барнома. дар шарти дуюми барнома бошад ҳама иштирокчиён хеле фаъол буданд ва ҳар яке мекӯшид соҳиби хол гардад. дар натиҷа фагилия, ясмина ва умар як холиро ба даст оварданд, абу муслим бошад 2 холро соҳиб шуд. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки айни замон шумо аз тариқи телевизиони Баҳористон барномаи Доноякро тамошо карда истодаед ва мо дар шарти сеюми барнома қарор дорем. бачаҳо, саволҳои шарти сеюми барнома доир ба муҳити атроф, олами набототу ҳайвонот тартиб дода шудаанд. пас бо диққат бошед. саволи аввали шарти сеюми барномаро мехонам. зоғ, гунҷишк, фароштурук ба кадом гурӯҳ дохил мешаванд? каники ҷавоб медиҳад? яъне онҳоро чӣ ном мебаранд? фагилия аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. ҳамаи онҳо парранда мебошанд. онҳо ҳашарот нестанд? не онҳо бол доранд ва парвоз мекунанд. ҳашаротҳо ҳам бол доранд. пас чаро мо онҳоро парранда гуфта наметавонем? барои он ки онҳо хеле хурдакаканд. шумо боз ягон паррандаҳоро номбар карда метавонед? бале. марҳамат. уқоб, мусича, кафтар. аз ҳамин паррандаҳое ки шумо номбар кардед, кадомаш аз ҳама тезбинтар аст? аз ҳама паррандаи тезбин уқоб аст. бале, фагилия, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, иштирокчиёни барномаи мо хеле кунҷкоб ҳастанд ва ҳар яке мехоҳад аввалин шуда ба саволҳо ҷавоб гардонад. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи дуюми шарти сеюми барномаро мехонам. бачаи говро чӣ меноманд? абу муслим аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. бачаи говро гусолон ном меноманд. бачаи говро говча намегӯянд? не ё гӯсфанд? бачаи гов гусола ном дорад. бачаи гов агар гусола бошад, пас бачаи аспро чӣ меноманд? тойча. мураббиам мо сураташро нишон дода буданд. шумо ҳайвонҳои хонагиро дӯст медоред? бале. ҳамин ҳайвонҳое ки шумо номбар кардед, ба кадом гурӯҳи ҳайвонҳо дохил мешаванд? ба гурӯҳи ҳайвонҳои хонагӣ. офарин, абу муслим, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бачаҳо, мегузарем ба саволи сеюми шарти сеюми барнома. бо диққат бошед. мо чанд фасли сол дорем? каники ҷавоб медиҳад? умар аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. мо 4 фасли сол
шумо онҳоро номбар карда метавонед? бале. марҳамат канӣ номбар кунед. зимистон, баҳор, тобистон ба тира моҳ. пас шумо мегуфтед ки табиат дар кадом фасли сол бедор мешавад? табиат ба фасли баҳор бедор мешавад. ҳозир кадом фасли сол аст? зимистон. пас ҳозир табиат хуб аст? бале. умар ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бачаҳо, саволи чоруми шарти сеюми барномаро мехонам. бо диққат бошед. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, иштирокчиёни барномаи мо хеле кунҷқобу ҳозир ҷавоб ҳастанд ва ҳар яке мехоҳад аввалин шуда даст бардорад. савол чунин аст: ҳашароте ки тор метанад чӣ ном дорад? ясмина аввалин шуда даст бардоштанд. пас мо ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. ки тор меканад, тортанак мебошад. шумо аз куҷо фаҳмидед ки ин ҳашарот тортанак аст? ин аз номаш маълум аст. боз мо дар филмҳои тасвирӣ тамошо кардем. мураббиамо заташро нишон дода буданд. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бинандагони гиромӣ, инҷо шарти сеюми барнома ба охир мерасад. биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро дар ҷамъ ҳисоб карда ғолибро муайян мекунем. дар шарти сеюми барнома ба иштирокчиён саволҳо доир ба олами ҳайвонот ва табиатшиносӣ пешниҳод гардиданд ва дар ин шарт ҳама иштирокчиён як холиро соҳиб шуданд. ҳамин тавр баъд аз анҷоми 3 шарти барнома, абу муслим, ясмина ва умар ба 3 савол ҷавоби дуруст гардонида 3 холиро соҳиб шуданд. фагелия бошад тавонист ба 4 савол ҷавоби дуруст гардонида соҳиби 4 хол гардад. яъне аз ин бармеояд ки ғолиби барномаи имрӯзаи мо фагелия мебошад. фагелия, бори дигар ғолибият муборак. фагилия, мо шуморо бо ғолибият табрик мекунем. офарин, шумо тавонистед ба 4 саволи мо ҷавоби дуруст гардонед. бачаҳо, шумо низ роҳафтода нашавед, чунки иштирок дар барномаи мо ин худ як ғолибият аст. бинандагони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. бори дигар фагилияро аз тарафи аҳли эҷодии барнома табрик мегӯем ва умедвор ҳастем ки дар даври дигари барнома низ шумо ғолиб меоед. бештар бо мураббиатон машқ кунед ва дар даври дигари барнома низ ғолибиятро ба даст оред. бинандагони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯза. то барномаҳои дигар шоду сарбаланд бимонед. хайр!